ассалому алайкум ҳамватанон, дӯстони гиромӣ. Дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён хуш омадед дӯстони азиз. Нури дида тоҷисар. Мо дар студияи Амрико, радио мавҷи 860 AM дар мавҷҳои Америка. Мо дар студия бо президенти анҷумани самарқандиёни Амрико ҳакимака Раббинпур ва ман Далер Ҳамидов. Хуш омадед ҳакимака. دوستان گرامی، شنوندگان عزیز که ما را میشنوند، تماشا میکنند، امروز دیمین برنامه هست. همه که ما را میشنوند با میکنند درود و سپاس، عرض سپاس ما هم زبانان، هم تباران، فارسی زبانان و در کلام گوشه جهان هستند که به همتون درود و سلام میگویم. با یک بار سلامت باشید. دوستان عزیز، هموطنان، ما شما رو дар ин як ҳафта ба пазмон шуда интизор шуда омадем дар радиои Америка 860 AM. ҳакимака, ҳафтаи гузаштая навигариҳои самарқандиён ҳамватанонро як сухан кардатед. аз кадомаш? ҳафтаи гузашта дӯстони азиз, хабаратон ҳаст 13 апрели соли 2025 дар Филаделфия ҷашни Наврӯз баргузор шуд. ҳамин ҷашн چه خیلی تشکیل کرده شد؟ کی مهمان آمدن؟ دوستان عزیز، چه خیلی که در سفری گذشته ما در عرفه نوروز کردیم. ما 13 اپریل در ساعت 12 روز در رستوران بلاجو نوروز ما برقرار شد. اولا برای این نوروز گذراندن دوستانی که از جمعیت سمرقندیان امریکا، دلیر حمیدوف، خسرو محمودوف، فردوس شاکیروف و جمعیت ازبکستان وطن، رئیسشان آزاد سالیف، نایبشان بهادر قدرتوف و همین گذرنامه رئیسشان سعدالله عرض سپاس میکنیم. همچنین برای کارمندان همین طرفخانه بلاجو با سرداری ظفرجان و پسرهاشان دلیر و دانیار محمودوف ها عرض سپاس اینجا میگویم برای تمام کارمندانشون برای ما خدمت کردن. سلامت باشید. تشکر. رحمان. ҳакимака, чандин солҳо боз ҳамин ҷашни наврӯза мо накарда омадем. мана ҳамин сол бо ташаббуси шумо, ман ҳамин сиру асрори як касине ки мон ҳама дар ҳамин ҷомеаи мо медонем, ташаббуси шумо кати, шумоя роҳбаритон кати, ташкили короя сараш ба истодагитон кати ҳамин наврӯз ҷашн гирифт. мо ёни шумо ба истода фақат дастгирӣ кардем. моҳияти наврӯз чӣ дорад барои мо, барои самарқандиё, барои ӯзбекистонӣ, барои тамоми ҷаҳон? моҳияти наврӯз ки дар сафари гузашта гуфтем, наврӯз ин аввалан соли нави форсизабонон ки ба дигар миллатҳо ҳам қабул кардан ва юнеско ҳам қабул карду. инҷа баги раиси ҷумҳурӣ ба дигар евро, аврупо, америко ҳастанд. наврӯз ин озодии баён, наврӯз ин озодии, наврӯз ин фикру андешаи нек, наврӯз ин тамаддуни мо, яъне цивилизация. тамаддун чист? тамаддун он миллате ки забони худашро ба дигар давлатҳо, фарҳанги худашро дар дигар давлатҳо, илму маданияти худро ба дигар давлатҳо таъсир карда, якчанд миллатҳоя хел анъанаи худашро гузондааст. ҳамин наврӯза маънеш ҳамин ки мо бояд ина ҳеҷ вақт аз ёд набурем. наврӯз ин паспорт шиносномаи мо мебошад. дӯстони азиз, ман ин ҳакимака бо якта чиза ман дидам ки ҳамин ҷашни наврӯзи худамоба ки дигар ҷомеаоя роҳбарошам омаданд, амрикоиё, кормандони корхонаҳои давлатӣ иштирок карданд. чандин сол боса мон худамоя камтарак аз ҳамино масофа дошта мистодем ки ҳаминоя на Маракеш ба мерафтем, вай аз они мо ба намемоад. онҳо мана ҳозир мана ҳамин соланги наврӯзамоба иштирок кардаги меҳмономоя ман агар як номгир кунам, агар инҳо сенатори Ҷо Пикози, судияи шаҳри Филаделфия, мана ҳозир номзадаша мондагӣ барои прокурори шаҳри Филаделфия ҷаноби Пат Дуган, ғайр аз он президенти бизнес алянси амрикоиёнои осиёӣ ҷаноби Дэвид О, консули Украина дар шаҳри Филаделфия Ирина Мазур,
ғайр аз инҳо меҳмони мо шуданд дигар роҳбарони ҷомеаҳои тоҷикистониён беҳзод исомиддину абдулло ашуров, епископи калисои ортодоксии Украина Владика Лука, рӯзноманигорони машҳури номдори Филаделфия Ньюс Малвина Якабашвили, Ольга Ратновская, Виктория Лига, радиои AM 860 роҳбарашон ҷануби Сем. барои чӣ инҳо мо ба дар кор ки мо ҳамино даъват кардем наврӯзи худамо ин як иди мана ҳозир гуфте худшиносӣ гуфте худамо ки худамо гузаронидем намешуд ҳамино даъват карда мо нишон додем барои аввало ки мо дар берун аз ватан ҳастем. ҳар як миллат ки камун миллат ба давлат ба ҳиҷрат кард ёки ба сафари расмӣ инҷо омад, маданияту фарҳанг забон таърих хоҳад гуфта гештар кор. мо чанд сол боз наврӯз мекардем, ҳамин баъд аз пандемия то медонед ки манъ шуд ин чизо як ду сол майдон ба кардем, майдон инҷа боронгари барф амисол хулоса омадем ки мо бояд ба ресторан кунем ки мардума ҷамъ карда бештар аз 300 кас шуда будам инҷа. барои ҳамин қарор кардем ки ин кунему меҳмонаямон монам ҷиқ мезананд, ҳама сурох мекунанд маъракаи худашон ба инҷа гуфтан маркази Украина раисаш, айни туркҳо, айни таторҳои Қирим, намояндагон аз Тоҷикистон намояндагошон ва када ҳамина ки ин наврӯз байнони шудан ба воситаи ҳамино бо меҳмони омдаги якчанд миллат ино ҳақиқатан соли навшон ҳамин хел нағз буда аз одам дӯстӣ, садоқат ва меҳр, оқубат ҳамин чизои ҳамеша изҳор мекунад ин чиз. дуруст гуфтед. мо на ин ки худшиносӣ балки бале худамоя дигар миллатҳо боям шинос кардаанд ба ҳамин имконияти дуруст шуд ҳамун рӯз. ҳозир ба ёди ман овардед ҳақиқатан таторҳои Қирима президенташон ҷаноби Артури Давлетовам буданд меҳмони мо. ҳакимака бо аз номи ҷамъият, аз номи самарқандиёни Америка, аз номи ҷамъияти ватан мо миннатдорӣ изҳор мекунем барои санъаткороне ки бо раҳбарии Парвизҷон Абдуллоев ва гурӯҳи Шоубенд ва сароёндаҳои Достон Қодиров ва Абдулазиз Ҷураев ва гурӯҳи раққосаҳои ба раҳбарии Замираи Салим, ино бисёр хизмати хуб карда ҳамин духтаракон бинед аз фарзандони худамо духтарчоя гирифта ин кас тарбия кардан хеле ҳама маъқул. бисёр кори мушкул аст ин духтарои кӯдакои майдая гифта ман хел тарбия карда рақсамоя санъатамоя ёд додам. ғайр аз ин бо ҳамун зали Белаҷио гулҳои баҳорӣ кати оро дода ки як гурӯҳа номашона гуфта гузарем. хеле зебо буд, хеле зебо оро додан ба гулҳо. ин роҳбарашон Насиба Облоёрова ва дастгирии он ба ёрдамчиёнашон Азиза Ҳасанова, Фариза Эргашқулова ва Шаҳноза Асрорқулова. бале хеле зебо мекунем барои ҳамуноям холисона омада хизмат карда доданд. ресторана ина гуфтем, албатта ин бо раҳбари Парвизҷон Абдуллоев ки хеле ҳофизи хушовозу машҳур ҳастанд дар ин Самарқанд. албатта ба дигаронам арзи сипос мекунем ки ин анъана давом диҳаду мо муаррифӣ кунем худа бештар ва ҷомеаи Америка. ҳакимака боз як бор аз номи шумо, аз номи самарқандиён, аз номи анҷумани самарқандиёни Амрико ташаккури изҳоре мекарда ки мо ин ҷамъияти ватан ва президенти он ҷаноби Озод Солӣ бале гуфта гузаштем кори раҳбарӣ ташкилӣ бисёр бузург карда доданд ва раиси гузари Самарқандиён Саадулло Аҳмедов ҳамин дуюм хеле заҳмат кашид, хеле меҳнат кард, хеле меҳнат карданд ҳар дуяшон. дӯстони азиз, баъд аз он ҳафтаи гузашта дар шаҳри Филаделфия дар Самарқанд Стейк Хаус бо ташаббуси президенти ҷамъияти ватан Озод Солиев ва раиси гузар Саадулло Аҳмедов боз як маъракаи назаррас гузашт. ин вохӯрӣ бо бизнесменои аз Самарқанд омдагӣ ва аъзоҳои ҳукуматии Самарқанд барои масъалаи инвеститсия байни ҳар ду миллат, байни Амрико ва Ӯзбекистон. аз Самарқанд муовини ҳокими вилоят ҷаноби Беҳзод Раҳматуллаев омада иштирок карданд дар маърака. маслиҳатчии ҳокими вилоят Ансор Анваров,
коргарони вазорати технологияи рақамӣ Дилмурод Хоҷамбердиев ва Валиҷон Мухторов меҳмон шуданд. дар ин вохӯрӣ масъалаҳои туризм, сохтмонӣ, инвеститсия, бизнес бурдани на ин ки дар Амрико, дар Ӯзбекистон ҳар ду тарафа инвеститсия кардан масъалаҳош муҳокима карда шуд. дӯстони азиз, бо як хабари мо нохуш дорем. дар ҷомеаи мо як ҳамватанамо аз олам чашм пӯшидан. Ина ҳозир ҳакимакем худашон гуфта метиҳанд. این شخص نامشون میروحید میرصابرов همگذری من، همشهری من، همسایه کمی خویشاوندی من که اینجا زن و پسراشون که اویله کده اومدگی پسراشون میریوسف میرصابرov و این کس با جامعه با آدمی جدا خوب با آبدانا کارهای ما با پسرشون هم خودشون هم مدد میرسوندن. از نام همه جمعیت وطن و از انجمن سوایقت آنان برای این کس همدردی میکنه که روحشان شاد باشد، جایشان از جنت باشد. خیلی خبر رسیده این روز خیلی معرکه بود، همونجا بودیم. حاضر خسته ساعتی دو با اینجا آمدیم که رادیو بود، جایشان جنت شد، یادشان گرامی بود. دوستان عزیز، аввалин нахустин шои мо дар мавҷҳои радиои амрико бисёр муҳокима оварда гуногин фикрро аз тамоми ҷаҳон омада ҳамин фаъолтар фикр мо ба изҳор кардагӣ шахсиятҳои як номашона гифтанда ман лозим ёфтем. ҳаким ака, шумоям худатона фикратона албатта мегӯед. яке аз онҳо Файзулло Маликзода Нарзуллоев. این کس نوشتیم که ما مراجعت کردیم برای تمام جهان، برای هم ملتان، برای هم شهران که اگر یگان پیشنهادها باشد برای رادیو مویا از اینم درست کردم با فکرتون نگویتون گفتم. من چندین آدم ها هزار یکم شو مویا جمعی چندین مانه همین طبقه اجتماعی میگوییم همین با فکر خودشون اظهار کردگی ها قریبی که یک از 20,000 زیاد شد. حکیم اکا فقط سمرقندیان امریکا بایم چند هزار آدم ها تماشا کرده دیدن، گوش کردن. البته یک اگر خطا نکنم اگر 158 کس صحیفه خودش با از نو با نشر کردن، چاپ کردن مانا رادیو مویا مان. البته ما بسیار خرسند شدیم. تمام دوستانی که اینجا عرض سوال و پیشنهاد چیزهای کردن ما قدم گذاریم. همیشه ما خوانده براندگی موافق همون وقت و زمان بنا کده این چیزا همیشه شما به پاسخ میتین. این حاضر چقدر سوال کرد خود ما نوسر کردی. همه شما تشکر. من حاضر من همین پیشنهادهای 4 تا 5 تا کلانترینوش شما با میرسانیم. رادیو شنوندگان محترم عزیز самарқандиёни ҳамшаҳрон, Файзулло Маликзода Нарзуллоев гуфта гузаштам. ман ин кас мо ба расондем ки салому паёми пуроташ аввало дар бораи эҳтироми забони модарӣ, таърихи забон, худшиносӣ, дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек, қироати шеърҳо аз эҷодиёти Рӯдакиву Фирдавсӣ, Ҳофизу Ҳайём, Мавливию Саъдӣ, Ҷомиву Навоӣ, Бедилу Айнӣ, Турсунзодаву Лоиқ, Фарзонаву Озарахш, Нуралии Нурзод дар муддати 5-7 дақиқа бошад ҳам нуран аълон мешуд ки ҳамин қироати ҳамин хел шеърҳо шавад. мушуд ин чизо Файзулло ҷон, ман шумо мешиносам. ташаккур шумо ки муаллими забону адабиёт ҳастед. шумо ин чиза хуб медонед. саволҳои шумо дуруст инҳо ба ҳамеш ба мо посух медиҳем дар вақташ дар барномаи оянда ки барномаи мо фақат таъриху забон, дигар аз иқтисод мешуд, аз адабиёт мешуд, аз забон мешуд, аз дигар соҳаҳое ки мо имтиёз инҷа дорам муҳоҷирон, аз ҳамиш мо оҳиста оҳиста ҳамеша мекунем. бале, як вақт ҳамватанамо ник номашон будааст ин каса Коми. ин кас гуфтаем ки омӯзиши алифбои ниёконро ҳам ба роҳ монед. албатта мо
باید داریم که اینجا برای آموزش دادن معلمان استادان لیسانس داشته که تندکو رخصت که داشته اینو آستایسته من آدم وایشان امتیاز کمتر شده است این هم بکار میمونیم. дар ҳаминҷо дар амрико як ҳам шумо ҳам мана як шогирди бисёр ҳам мо дӯст медоштагӣ устоз профессор Саъдӣ Меҳрангиз ҳастанд. Шогирди ман фарзандашон духтарашон Меҳрангиз Бонуи Саъдӣ. Меҳрангиз навиштааст ки ба мо бо назардошти он ки давлати қонунӣ қонуну дастуроти нав ба нав бароварда истодаанд мавзӯи муҳоҷират дар амрико ва хадамоти муҳоҷирати аз мавзӯъ ва масъалаҳои доғ аст. мавзӯъ ман фикр ба Меҳрангиз мегӯям ки Меҳрангиз албатта ташаккури зиёд ба ин пешниҳод. Албатта мон аз омада реҷа шудагӣ дар радио мавҷҳои Америка радиои самарқандиёна саҳифаҳошба ҳар якта шоушба ҳамин масъала ба мутахассисона ҷалб карда таклиф карда иноя ҳар якта фикрашона гирифта масъалаи муҳоҷират ба ман фикр мекунам ҳакимакем ҳам ҳамина дастгирӣ кайсен омайсудагӣ шанбеҳоя эн аввалинтараш ба аввалан бори аввал анамин мавзӯе мо бале чунки ин саволҳо бисёр ҳастанд мардум ниёз дорад барои ҳамватанамо Нигора Исломо гуфтем ки агар хоҳед ки радио барои аксарият шуниданиву шавқовар бошад мавзӯъҳои гуногунро баргирифтанаш лозим. Барномаро ба бахшҳо ҷудо кунед. Навгонӣ ҷудо карда бахши адабӣ назм аз таърихи нёгон бурду бохти ҳамватанон ҳамин тавр агар ҷудо карда гуногун кунем агар мувофиқи мақсад мешавад. агар пурсед агар ман ҳам ҷавоб медиҳам пазмонӣ салому паём ва ғайраҳо. савол ба ҷавоб додем ба фикрамо ки тақсим банди касем ки якчанд ҳам якта фарҳанг таърих акои Раҳим Зулфониён навиштем ки сурудҳои марвигӣ пахш кунедон аз сараёндагони тоҷикистонӣ ҳам эронӣ ҳам шунавонедон. албатта Зулфониён мишносам ман ин каса ва када гапатон дуруст ин маврига сурудҳои мо инҷа бам мехонанд ва ҳама тарафа албатта бо радио мешунонем дигар сурудҳои албатта Тоҷикистон Афғонистон Ирон мо ба ҳеҷ бегона нест ҳамеш аз они худам. албатта мо ҳамин саршавӣ ҳамин кора ҳакимака аз сарояндаҳо санъаткорони самарқандӣ ҳамин дар амрико зиндагони кайстагӣ сар кунем мана ҳамин Парвизҷон Абдуллоев Азизҷон Абдуллоев ино бисёранд Шавкати Аштӣ ҳар яктошона даъват карда радио ба санъати ҳаминоя нишон диҳем агар мардумо ҳама метавонанд. ғайр аз ин Аслан Мӯъминов муборакбод гуфтен. Дилафрӯз Саломова аз ҳаёту кори ҳамзабонони пешқадами фаъоламон дар шаҳрҳои амрико гузориш пешниҳод намоед хуб мешуд. ин саволо баямон ҷавоб додем. Дилафрӯз Бону. Сироҷиддин Наҷмиддинов гуфтем ки ин як навгонии хурсандиовар бигзор мавҷи овозатонро тамоми мардуми олам бишнавад. муваффақ бошед бародарон гуфта навиштем барои ташаккур. албатта соҳибёр Толиб ин кас гуфтем ки овози Самарқанд нею садои Самарқанд монед агар чӣ тавр мешуд гуфта ҳакимака диаш овозу саво овоз чӣ хонде овози Самарқанд соҳибёр Толиб навишта фурсондем. мо ҷавоб додем ки дуруст мумкин ҳамин тавр мемонем. дуяшам як чиз дуяшам монанд якдигар дуруст. Сироткин Этимқулака шиносед дар кор ин касам фаъол ҳастанд дар шабакаи фейсбук. ин кас гуфтем ки дуруд ва ба ҳамаи шумоён кори хеле аҷоиб ба мардуми тоҷикон тоҷикиро омӯзед. аз ҳар гӯшаи дунё аз форси забонҳо лавҳа тайёр кунедон. фикри дуруст аст. мақсади мо ҳамин худаш мақсади мо ҳамаашро ба оҳистагӣ сар кунедон ва корҳои шумо омад металабам. ташаккури зиёд Этимқулака. шумо биям ташаккур. Талерҷон Мирхонов навистем ки салом ҳамноми гиромӣ ҳамзабон
ҳамхун ҳамхеш бисёр аз дидори шумо ва аз кушода шудани ин радио бо забони қадимаи тоҷикӣ шод шудам. худо аз шумоён розӣ бошад. ман ҳунарманди театр ва синамои миллии Тоҷикистон. ин кас ҳунарманд мешиносам саломат бошанд. мешиносед? акои Хуршеди Атоулло, ин кас директори маркази рӯзномадарони машҳури Тоҷикистон шахсан худашон ба мо навестем ки муборак бошад таъсиси радио. барои шумо аз душанбе чӣ гуна кӯмак лозим аст гуфта худашон пешниҳод кардӣ бромсем ки ман дастгирӣ кардан ба тайёр ҳастам. яъне сабти наворҳо радиоӣ бошад ё видеоӣ, чӣ кӯмак расонам. зинда бошед, бори дигар муборак шавад. баробари шунидани ин хабари хуш ба сарам ин фикр омад ки фарҳангиёни самарқанди аслӣ душанбе ки ҳоло барчамонда шудаанду аз назарҳо дур мондаанд, мусоҳибаҳои ороям ва ба шумо фиристам. ман студия дорам, шояд видеои агар розӣ шаванд, агар имкон набошад радиоӣ суҳбат карда мефиристам. хушедҷон ман шумо нав мешиносам. албатта шумо тарҷибатон калон бо шумо дар иртибот мешавем. ки мушкилиҳо бошад албатта ҳамкорӣ мекунем. саломат бошед. Садриддин Юсупов аз Бонки рушди Тоҷикистон мутахассиси калон ҳастанд. ин кас шер наистем ки дар Тоҷикистон лаҳҷаҳои гуногун бисёр аст. чаро ки кишвар ба дарраҳо тақсим шудааст. он калимае ки шумо гуфтед асосан зоси мардуми Хатлон, Кӯлоб, Бохтар ва атрофи онҳо аст. онҳо мардумоне ҳастанд ки бо қабилаҳои гуногун зиёданд. барои ҳамин ҳам аз номи мардумони зиёд аз шумо узр мепурсам. узр пурсидан дар кор не акои Садриддин. Садриддин ҷон, ин масъалаи забон бисёр мушкил ҳаст. ҳамин ки мо ҳозир ба шумо суҳбат мекунем ба забони ҳамин навини айнӣ монанд аст ки ҳамаи забонон ҳамзабонон ма фикр мекунанд мефаҳмам. шуморам мардуми Тоҷикистонам бояд лаҳҷаро канор гузошта як забони адабӣ ба гап зад навестан, хӯнидан. як дӯсти азиза мо ҳастанд ки хоҳари дӯстдорам мана Меҳринисо Содиқҷонзода аз шаҳри Самарқанд. маълумотам кардани будам ки моҳи апрели соли гузошта то имрӯз дар Самарқанд маҷаллаи Тӯрони бузург чоп шуда истодааст. Меҳринисо Содиқҷонзода ҳамин маҷаллая компютераша таъмин карда истодаем. ин маҷалла ба 5 забон баромада истодааст. забони тоҷикӣ, форсӣ, акун ина ҳар якдигариша аз якдигариш мо ҷидо намекунем. русӣ, англисӣ ва ӯзбекӣ интишор мешавад. ин маҷалла илмӣ, фарҳангӣ, публисистӣ ва ғайра аст. метавонед бо мақолаҳои худ иштирок кунед ва ба дигар шахсони илму маърифати ҷаҳонӣ расонед. албатта Меҳринисо, мон ҳамин пешниҳоди шумо, илтимоси шумояман аз радиои самарқандиёни амрико расонсем ба тамоми тоҷикони ҷаҳон, ба ҳамватанон, ба шаҳрон ки мана анамзалин маҷалла чоп шуда истодааст дар шаҳри Самарқанд, Тӯрони бузург. шумо ҳар яктотон забони худба, забони форсӣ, тоҷикӣ ба метавонед чоп кунед мақолаҳои худро. марҳамат кунедон. Меҳринисо дар Телеграм саҳифаи худро доранд. ма албатта ба шумоон радиошунавандагони муҳтарам маълум мекунем чӣ тавр бо Меҳринисо алоқа карданам. ғайр аз ин бо кӯҳтор карда мегузарем. Аслам Мӯминов навистанд ки радиои нав муборак шавад. ман қарибӣ ба Нью-Йорк омадам. таҷрибаи кор дар радиоро дорам. агар ёрии касбӣ лозим бошад, агар ман ёрӣ мерасонам Аслам Мӯминов аз радио. албатта ба шумо ҳама чизотон монба ҳаст. занг занед, мо бо шумо ҳамкорӣ карда тайёрманд. Фирдавси Низом ба мо навиштем ки салом бар шумо. ман корманди радиои Тоҷикистонам. мана кормандони радио уже чанд тошон барои мон маълум кардем. якти аз онҳо яктошон мана ба Нью-Йорк омадагӣ Аслам Мӯминов, мана Фирдавси Низом
ман корманди радиои тоҷикистонам. Бисёр хушҳол шудам ки дар амрико радиои тоҷикӣ кушодед. Ташаккур бар шумо ва ҳамаи ташаббускорон.